ассалому алайкум тамошобинони иззатманд. барномаи милитсия хабар медиҳад ҷузъиёти баъзе аз ҳуқуқвайронкунӣ ва ҷиноятҳои содиршудаи таъсири васеъи ҷамъиятӣ доштаро инъикос менамояд. дар муносибатҳои ҷамъиятӣ ҳарчанд ҷинояту қонуншиканӣ падидаи нав нест, барномаи мо хабарҳои тоза аз фаъолияти милитсияи суғд дар самти пешгирӣ ва мубориза бар зидди ҷинояткориро нишон дода шуморо аз оқибати кажрафторӣ огоҳ ва ба риояи қонун даъват менамояд. имрӯз дар барнома тамошо кунед. чеҳраҳои нав бо равишу услубҳои гуногуни фолбиниву сеҳру ҷодугарӣ. Балой рад кремиста. Hangi zaman? Mekane istemedi. Pilota boşa uzmiti. моҷарои хунин марди майзада ҳамзисташро бо корд зад. Дамҷа задам. Ду маротиба дамҷа задам. Кадом ҳолат андозидӣ? Ҳолати мастӣ монда. Ҳоли мастӣ буд? ба хонаи ҳамсоя воситаи нашадор гузошта ӯро тӯҳмат кард. бо идон дилу ният доштанд ки мана паставка кара турма кунанд ва кормандони милисия ва кормандони давлатӣ ҳазор раҳмат ки ҳақиқатро бироваранд. шикори ғайриқонунӣ паррандаву ҳайвонот. милитсияи экологӣ аз харобкориҳои шаҳрвандон нигарон аст. нақлиёти боркаш ду пиёдагардро дар хуҷанд пахш намуд. ба шарҳи пурраи хабарҳо таваҷҷӯҳ намоед. дар шаҳри исфара ҷиноят ба муқобили ҳаёту саломатиро ба қайд гирифтанд. дмитрий распутин сокини 29-солаи шаҳраки шуроб санаи 3 январ ҳамзисти худро бо корд зада ба саломатиаш ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ расонидааст. мақомоти милитсияи шаҳри исфара нисбати шаҳрванд распутин дмитрий александрович соли таваллудаш 1993 истиқоматкунандаи шаҳраки шуроб тибқи талаботи моддаи 110 кодекси ҷиноятӣ қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатии парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуд. гумонбаршудар распутин ҳамзисти 40-солаи худ людмила собилеваро бо истифода аз корди хоҷагӣ 3 маротиба зада маҷрӯҳ намудааст. ҳодисаи ҷинояти санаи 3 январ тахминан соати 1:30 дар ҳуҷраи людмила собилева воқеъ дар суроғаи шаҳраки шуроб кӯчаи 40-солагии тоҷикистон бинои рақами 26 ҳуҷраи 22 ба вуқӯъ пайваст. таври тафтишоти пешакӣ иттилоъ медиҳад ҳар ду иштирокчии ҳодиса дар ҳолати мастӣ қарор дошта нофаҳмӣ ва баҳси лафзӣ ба моҷарои хунин печида гумонбаршудар дмитрий распутин бо мақсади қасдан расонидани ҷароҳати ҷисмонӣ ба саломатӣ корди хоҷагии болои миз бударо гирифта ба аъзои бадан асосан қисмати шиками людмила собилева мезанад. Корда ҳамҷа гитам. Дамҷа задам. Ду маротиба дамҷа задам. Кадом ҳолат андозидӣ? Ҳолати мастӣ монда. Ҳоли мастӣ буд? 3 зарбаи корд, 2 захми воридшаванда дар қисмати шикам ва як ҷароҳати дохилнаравандаи зери каш аз худ боқӣ гузоштааст ки ташхиси суди тиббӣ аломатҳои ба ҳаёти одам таҳдидоварашро асос карда зарари вазнин хулоса додааст. бо оғоз гардидани парвандаи ҷиноятӣ нисбати гумонбаршудар дмитрий распутин чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шуда тафтишоти пешакӣ идома дорад. исматулло юсупов сокини деҳаи киштудаки шаҳри панҷакент аз сабабҳои доштани хусумати шахсӣ нисбати ҳамдеҳаи худ наздик 150 грамм мухаддароти героинро дар хонаи ӯ ҷойгир намуда бо хабар додан ба милитсия хостааст интиқом гирад. нақшаи ғаразнокро милитсия ошкор сохта ташкилкунандаи ҷиноятро ҷавобгар намуд. таҷрибаи ҳаётӣ борҳо собит намудааст ки бадхоҳи касон ҳеҷ ба мақсад намерасанд. кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри панҷакент ҳолати ҷиноятиеро ошкор намуданд ки ташкилкунандааш гумон дошт бо дасти милитсия аз ҳамдиҳаи худ интиқом гирад. аммо бо методҳои тафтишотию оперативӣ милитсия гунаҳгории худи ӯро дар содир намудани ҷинояти муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир исбот ва назди қонун дастбаставу сархам намуд. аз таъсири хислате ба мисли қасд ва хусумату бадбинӣ шаҳрванд юсупов исматулло ҳамробоевич соли таваллудаш 1960 истиқоматкунандаи деҳаи киштудаки ҷамоат
ҷамоати деҳоти ёрии шаҳри Панҷакент санаи 2 феврал дар хонаи ҳамдеҳаи худ Раҳим Қулузода Бунёд Баҳром соли таваллудаш 2000 147 аз 10 бутун мухаддароти навъи героинро гузошта ба милитсия ахборот додааст ки ҳамдеҳааш гӯё ба интиқол ва хариду фурӯши маводи мухаддир машғул аст. сабаби ҷанҷол барои чӣ буд ки онда шумо ки ҷанг мекард али Қулуб Бунёд? حالا که همین تهمت کرده که پدر من شما کشتید. падари вай дар куҷо ба ҳалокат расида куҷо ба вафот кардагӣ? Россия ба ҳалокат шудага? дар ҳақиқат зимни аз назаргузаронии хонаи истиқоматӣ аз рӯи ахбороти ворид гардида воситаи нашадор дарёфт гардид, аммо тавре бадтар милитсия бо равиши криминалистию тафтишотӣ ва оперативӣ дақиқ намуд, далели шаъӣ дарёфт гардида ба соҳибхона тааллуқ надошта ҳолати сунъии ҷиноятро нисбати ӯ ҳамдеҳаи қасдманду хусумат дошта Исматулло Юсупов сохтакорӣ намудааст. аз дурини тандурам маводи мухаддир ёфтанд. ман аз ин чиз умуман хабар надоштам. با ایدان دیل و نیت داشتن که منو پستاوکه کرده ترمه کنن و کارمندان میلیسیا و کارمندان دولتی هزار رحمت که حقیقت رو برآورند. тавре дар марҳилаи тафтишотӣ муайян шудааст номуросоӣ байни ҳамдеҳагон 1 сол ин ҷониб мавҷуд будааст ва бо мақсади халос шудан аз ҳолати мазкур гумонбаршуда Юсупов иқдоми ҷиноятиро нақшабандӣ намуда маводи мухаддири тибқи нишондодаш солҳо ин ҷониб дар махфигоҳе зери купруки шоҳроҳи айни Панҷакент ҳудуди деҳаи Киштудак пинҳон намударо ба даст оварда дохили танури ҳамдеҳааш мегузорад то ин ки номбурда барои муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир дастгир гардида ба ҷавобгарии ҷиноятӣ ҷалб гардад. аммо ин тавр нашуд. пайгирӣ бо адолатонаи милитсияи шаҳри Панҷакент асли ҳодисаро ошкор сохта ҳақиқат доштани мақоли маъмули тоҷикӣ чоҳкан зери чоҳро нишон дод. дар ин бахши барнома оиди машғул шудан ба фолбинӣ ва сеҳру ҷодугарӣ маълумот хоҳем дод ки онро қонунгузорӣ манъ кардааст. ваъдаи бо истифода аз ашёҳои сахту карахт таъсир расонидан ба саломативу тақдир ва гӯё ҳалли муаммои зиндагӣ бо роҳи дуохонӣ услуби хизматрасонии фолбинҳои навбатӣ аст ки дар меҳвари чунин фаъолияти ғайриқонунӣ даромади пулӣ меистад. машғул шудан ба фолбинӣ, сеҳру ҷоду, гарму хунук кардани муносибат, додани тумору бозубанд барои ривоҷи кору бахти оилавӣ, қайтарма, дуохониҳои пулакӣ ва даҳҳо намуд хизматрасониҳои характери молумулкӣ дошта ки таҷрибаи ҳаётӣ ҳарчанд дурӯғу фереб будани онро исбот кардааст, барои баъзе аз нафарон манбаи даромаду рӯзгузаронӣ гардидааст. дар ҳар маврид чеҳраҳои нав бо услубу равишҳои гуногун аз худ дарак медиҳанд ки инсонҳоро ба гумроҳӣ бурда ҳатто хонавайрон низ мекунанд. чунончи кормандони шӯъбаи кофтукови ҷиноятӣ раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғ дар натиҷаи чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ ҳамин гуна ҳолатро дар ҳудуди шаҳраки Ғафуров муайян намуда барои машғул шудан ба сеҳру ҷоду ва фолбинӣ нисбати Маммаҷон Ҳакимов тибқи талаботи моддаи 482 Кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ нисбати Маммаҷон Ҳакимов истиқоматкунандаи шаҳраки Ғафуров тибқи талаботи моддаи 482 Кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ протоколи ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ тартиб доданд. Evangelischen emetti mi şimdi? چیزی در کار تمام Korporamova. شما با من İmbe. İmbe. این دامه پیجا سما همه برنامه دیگه تمام شاید پنج تا دو شاید پنج تا دو شاید یک کار کسب کار دوم بختش بسیارم ظالم بود پنجم برای این سو جنس دیگه پری و جادوگرا بکن شتم برای وای ظالم اون به ردنامه میتونه برای رد کردن است Hangisi var? Ve keine istemeti. Zaten başımız mıydı? номбурда ба таври озод дар хонаи истиқоматиаш воқеъ дар кӯчаи Ҳакимов мизоҷонро қабул намуда онҳоро бовар мекунонид ки мушкилашонро осон менамояд. ба ҳамин монанд кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Гулистон зимни коркарди ахбороти оперативӣ ҳафтаи гузашта шахсияти боз як нафари гӯё мушкилкушои мардум дар шаҳри Гулистонро ошкор карданд. Шаҳрванд Олҷигитова Мамлакат Мамадовна соли таваллудаш 1971 истиқоматкунандаи маҳаллаи Қолинбофи шаҳри Гулистон дар хонаи истиқоматиаш шаҳрвандон асосан ҷинси занро қабул намуда ба сеҳру ҷоду ва фолбинӣ машғул шудааст. тавре дар рафти санҷиш муайян гашт қувваи вайронкунанда аз соли 2015 ин ҷониб чунин хизматрасонӣ намуда даромади пулӣ ба даст меовардааст.
устувор гардонидани муносибатҳои оиладорӣ, бахткушоӣ, киносила, табобати безурётӣ, хондани дуо, додани оби дам ва дигар хизматрасониҳо вобаста ба тақдиру сарнавишт бо истифода аз ҳар гуна ашёҳо тактикаи корбарии мамлакат Олҷигитова мебошад, ки эътиқодманди хурофотпарасти зиёде ба ӯ муроҷиат менамуданд. Барои машғул шудан ба сеҳру ҷоду ва фолбинии нисбати Олҷигитова парвандаи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тибқи талаботи моддаи 482 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда номбурда 2560 сомонӣ ҷаримабандӣ шудааст. кормандони милитсияи экологӣ ва сайёҳии мақомоти корҳои дохилии вилояти Суғдро амалҳои харобиовари баъзе аз шаҳрвандон нисбати муҳити зист, олами набототу ҳайвонот нигарон кардааст, зеро оқибати чунин харобкориҳо зарар ба амнияти экологӣ дорад. шикори ғайриқонунии паррандаву ҳайвонот, сайди ғайриқонунии моҳӣ, дарахтбурӣ, ифлоссозии муҳити зист ҳолатҳое мебошанд, ки мунтазам мавриди чораҷӯии милитсияи экологӣ қарор мегирад. Зеро агар чунин харобкориҳо пешгирӣ карда нашавад, муҳити зист ва амнияти экологӣ зарар мебинад. кормандони шӯъбаи экологӣ ва сайёҳии вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд амалиёти чорабиниҳои мақсаднокро дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои минтақа гузаронида камбудиҳоро ошкор ва бартараф менамоянд. давоми 1 моҳи соли 2022 9 ҳолати риоя накардани қоидаҳои шикори ҳайвонот ва моҳигирӣ ошкор ва аз қуруқшиканҳо 1 тоннаву 254 килограмм моҳӣ мусодира карда шудааст. масалан шаҳрвандон Сидиқов Анвар ва Дилшод Амонов, истиқоматкунандагони ҷамоати деҳоти лоҳутии шаҳри Конибодом дар обанбори баҳри Тоҷик ғайриқонунӣ ба моҳидорӣ машғул шуда, нисбаташон дар асоси моддаи 208 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ, протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб ва ашёи ҳуқуқвайронкунӣ, тур, либосҳои резинӣ ва навъҳои гуногуни моҳӣ аз онҳо мусодира шудааст. ё ин ки сокини деҳаи Суфи Орифи шаҳри Истаравшан барои шикори паррандаи саъба, Қаҳрамон Ҳафизов, истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд дар ҳудуди минтақаи сартуқаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба шикори ғайриқонунии муши обӣ машғул шуда мавриди чораҷӯии милитсияи экологӣ қарор гирифтанд. худсарона буридани дарахту буттаҳои дар ҳолати сабзиш қарор дошта, ки нишонаи кабудизору ободонии диёр аст, низ метавонад ба муҳити зист зарар орад. давоми соли равон то санаи 15 феврал 13 чунин ҳолатро милитсияи экологӣ ошкор намуд. масалан сокини деҳаи Кулканди шаҳри Исфара Акбарҷон Ҳумидов 3 бех дарахти бедро бе иҷозати мақомотҳои дахтдор бурида, дар асоси талаботи моддаи 242 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ба ҷавобгарии маъмурӣ ҷалб гардид. риоя накардани талаботи ҳифзи муҳити зист ҳангоми ҳамлу нақл ё дар ҷойҳои номуқаррар гузоштани партовҳои маишӣ яке аз барангезандаҳои касалӣ мебошад. дар ин самт 118 ҳолати ҳуқуқвайронкунӣ ба қайд гирифта шудааст, ки аз маърифати пасти экологӣ доштани баъзе аз шаҳрвандон дарак медиҳад. чунончи дар ҳудуди мағозаи Файз воқеъ дар шаҳри Истаравшан, ки ба соҳибкор Эшонов тааллуқ дорад, ҳолати мазкур ҷой дошт, ки ӯро ба ҷавобгарӣ ҷалб намуд. мавриди зикр аст, ки оқибати ин гуна бетаваҷҷӯҳӣ дар самти ҳифзи муҳити зист ва сарватҳои табиӣ хатар ва нороҳатӣ дорад. чорабиниҳои милитсияи экологӣ дар тамоми шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд идома дорад. идомаи барнома. тавре қаблан маълумот дода будем, хадамоти шиносномавию ба қайдгирӣ барои соҳибшиноснома гардонидани хонандагони мактаб чорабиниҳои маърифатӣ гузаронида шароити дастрасро ба онҳо фароҳам меорад. аз ҷараёни ҳамин гуна корбарӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд гузориши навбатӣ маълумот медиҳад. баргузории чорабиниҳои маърифатӣ ҷиҳати соҳибшиноснома гардонидани наврасони 16-солаи ба синни шиносномагирӣ расида ва фаҳмонидани меъёрҳои қонунгузорӣ дар самти шиносномадорӣ дар байни аҳолӣ уҳдадории иловагии кормандони хадамоти шиносномавию ба қайдгирии мақомоти корҳои дохилӣ аст, ки аз дастуру ҳидоятҳои роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ ва хадамоти мазкур сарчашма мегирад. маҳз натиҷаи ҳамин гуна корбарӣ аст, ки имрӯзҳо дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд аҳолӣ бо ҳуҷҷати тасдиқкунандаи шахсият шиносномаи намунаи соли 2014 сари вақт таъмин шуда истодааст. бо ҳамин мақсад қабули дастаҷамъонаи хонандагон дар нуқтаҳои шиносномавӣ ба роҳ монда шуда, баъди омода гаштани шиноснома дар вазъияти тантанавӣ хонандагон ҳуҷҷати муайянкунандаи шаҳрвандиро ба даст мегиранд. давоми 2 ҳафтаи охир ҳамин гуна коргузории хизматиро ба роҳ монда, корманди хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Деваштич ба мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 29 ноҳия воқеъ дар ҷамоати деҳоти Исмоили Сомонӣ ташриф оварда, зиёда аз 20 нафарро соҳиби шиноснома гардонид. ба ҳамин монанд масъулини шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Панҷакен чорабиниҳоро дар
ҳудуди ҷамоати деҳоти Саразм ташкил намуда, хонандагони муассисаҳои таълимии ин минтақаро бо шиноснома таъмин ва дар маркази шаҳр бо фаъолон ва раисони ҷамоатҳо корҳои фаҳмонидадиҳӣ гузарониданд. Нозирони хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара муҳассилини мактаби рақами 16-ро ба пуррагӣ ба шиноснома таъмин намуда, бо хонандагони деҳаи Чорқишлоқ корбарӣ намуда истоданд. масъулини мизи шиносномадиҳии шаҳраки Адрасмони шаҳри Гулистон дар мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 12 шаҳраки мазкур 20 нафарро, кормандони хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Спитамен дар доираи корҳои фаҳмонидадиҳӣ бо хонандагони мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3, 12 ва 28 ноҳия 54 нафар, масъулини хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Конибодом, хонандагони синфҳои болоии мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 37 минтақаи хизматиро соҳиби шиноснома гардониданд. Чунин чорабиниҳо ба нақшаи кории хадамотҳои шиносномадиҳӣ ворид ва минбаъд идома хоҳад ёфт, зеро имкон медиҳад ки наврасон вобаста ба ҳуҷҷати асосии муайянкунандаи шахсият ва шаҳрвандӣ маълумот пайдо намуда, дар муносибатҳои ҷамъиятӣ дониста амал намоянд. мавзӯи дигар, вақте ки қоидаи ҳаракати роҳ риоя намешавад, албатта ҳодисае дар пай дошта метавонад, ки ба ҳаёту саломатии инсон дахл дорад. бозрасии давлатии автомобилии вилояти Суғд аз ба қайдгирии садамаҳо бо оқибати марг хабар дода, сарчашмаи чунин ҳодисаҳоро ба қоидаситезии дағал рабт медиҳад. дар пайи риоя накардани қоидаҳои ҳаракати роҳ дар шаҳри Хуҷанд боз як ҳодисае рух дод, ки оқибати нороҳаткунанда дорад, зеро ба ҳалокати 2 нафар анҷомид. санаи 11 феврал тахминан соатҳои 13 ронандаи воситаи нақлиёти боркаши тамғаи Долун Салимов Сабур Солиевич, соли таваллудаш 1992, истиқоматкунандаи шаҳри Истаравшан, ҳангоми ҳаракат тавассути кӯчаи Гагарини шаҳри Хуҷанд дар чорроҳаи нақлиётгарди пайвастшавии кӯчаи мазкур ба кӯчаи Фирдавсӣ бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста пиёдагардон Солиева Матлуба Каримовна, соли таваллудаш 1986, истиқоматкунандаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва Дадабоева Мухбира Ғайбуллоевна, соли таваллудаш 1988, сокини шаҳри Хуҷандро, ки аз тарафи рост ба чапи роҳ мегузаштанд, пахш намудааст. дар натиҷа Матлуба Солиева дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расида, ҳамроҳи ӯ Мухбира Дадабоева баъди 3 соати дастрас намудан ба беморхонаи марказии шаҳри Хуҷанд ба ҳалокат мерасад. талаботи қоидаҳои ҳаракати роҳ барои бехатарии иштирокчиёни ҳаракат пешбинӣ шуда, риояи он барои ҳама ҳатмист. тавре дар рафти гузориш мушоҳида кардед, хунукназарӣ дар ин самт ё ин ки як иштибоҳ метавонад ба фалокати мусибатбор анҷомад. аз рӯи ҳодиса тибқи талаботи моддаи 212 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гарда тафтишоти пешакӣ идома дорад. инҷо расидем ба интиҳои барнома. милитсия ба таври ҳамешагӣ дар талаби рӯзгори хуши мардум ва таъмин намудани тартиботи ҷамъиятӣ аст. ҳар он чӣ гуфтему нишон додем ба хотири тарбияи ҳуқуқии шумо тамошобинони арҷманд равона шудааст. бо милитсия ҳамкорӣ намоед ва муҳимтар аз ҳама аз хатои дигарон биомӯзед ва роҳеро интихоб намоед ки ба шумо ояндаи сабз биоварад. то дидори навбати хайр.